Якти сафед намояндаи Хатлон 1 Комрон Карликов. Бо яктаки сабз Комрон Карликов бо либосҳои сафед аз дастаи Хатлон 1 муаррифӣ шуд. Ӯ дар баробари Эмомалӣ Латипов ҳунарнамоӣ хоҳад кард. Мубориза дар даври дуюм ва ғолиби ин марҳила ба чаҳорякниҳоӣ хоҳад рафт. Дар мавриди истеъдоди Комрон Карликов ҳаводорону алоқамандони гӯштини ҷудои кишвар медонанд, ки воқеан ин аз сулолаи паҳлавонҳое ба рақобатҳои дохилии ҷумҳуриявӣ ҳузур пайдо кардааст. Ва Эмомалӣ Латипов, ки аз дастаи Хатлон 1 аст, дар чанд рақобатҳои охир ӯро дида будем, вале аз лиҳозе ки чандон дастовардҳо ё пирӯзиҳои шоиста дар баробари варзишгарони номошно надорад, аз ин рӯ чандон номаш вирди забонҳо нест. Ба ҳамин тартиб бубинем варзишгари навкор ё навтаҷриба дар баробари як варзишгари ботаҷриба чӣ гуна мубориза мебарад, чӣ гуна аз роҳи расидан ба пирӯзӣ ва аз ҳамон фунун ё ба таъбири дигар усулҳое ки омӯхтааст дар айни рақобат аз он истифода мебарад. Мавқеи қапидани Латипов бисёр хуб ба назар мерасид, вале иҷрои усул намекунад. Баъзан эҳсос мешавад, ки ҳарду ҳам қудрати физикии худро дар баробари ҳамдигар хуб эҳсос мекунанд. Иҷрои усули камарӣ буд, вале чун мавқеият ё фурсати хуб надошт, аз ин лиҳоз барои Комрон Карликов чандон хуб ба назар намерасид. Мухлисону ҳаводорони ашаддии гӯштини миллӣ ҳам дар муассисаи давлатии Наврӯзгоҳи шаҳри Душанбе хеле зиёд ҳастанд. Довари марказ дастури гире дод ва рақобат идома меёбад. Сонияҳо ҳам дар ҳоли пушти сар шудан ҳастанд, яъне ҳоли сипарӣ шудан. Ва агар дар ҳақиқат ё воқеъбинона агар ба ин ҳунарнамоӣ таваҷҷӯҳ кунем, он ҳунару истеъдоде ки Комрон дар авҷи шӯҳраташ нишон медод, Комрон Карликов дар рақобатҳои дохили ҷумҳуриявӣ, он истеъдодаш имрӯз дар ин рақобатҳо гӯем рӯшан нест. Яъне ҳамон ҳунару истеъдоде ки дар рақобатҳои гузашта аз ӯ интизор доштем, иҷрои усул мекард, партобҳои камарӣ дошт, вале феълан бубинед дар баробари як варзишгари навкор то ин ҷо ягон иҷрои усуле истифода нашудааст. Акнун мавқеият бубинед, фурсат, яъне ҳамон лаҳзае ки аз қисмати камарбанди ҳариф қапида буд, вале онро раҳо кард, чун эҳсос мекард. Ва ин мухлисаки хурдакро бубинед, ки чӣ гуна ташвиқ мекунад. Шояд падараш паҳлавон аст дар ин ҷо. Мухлисони дӯстрӯяк ва ба таъбири ширинак ҳам дар миёни ҳаводорону алоқамандони ҷудо ҳастанд. Ва воқеан ин паҳлавонӣ ҳаст, ин гӯштингирӣ ва як ба ҳамин тартиб ҷавонмардӣ, далерӣ ва шуҷоат аз паҳлавонон меомӯзад. Як ангезае ба хотири ҳувият ва асолат аз инҳо шояд биомӯзад. Комрон Карликов дар сурати пирӯзӣ бо Комроншоҳ Устопирён мубориза хоҳад бурд дар марҳилаи чаҳорякниҳоӣ. Ғолибият насиби намояндаи Хатлон 1 Комрон Карликов. Ба ҳамин тартиб Комрон Карликов, ки дар ин рақобатҳо бо чанд ҳаракати маъмулӣ пешсаф буд, дар ин рақобат ғолиб дониста мешавад. Як бадане ки дар ин ҷо ба ӯ доданд ва ин бадан боис ба он гардид, ки Комрон Карликов ба марҳилаи чаҳорякниҳоӣ биравад ва бо Комроншоҳи Устопирён мубориза хоҳад буд. Дар вазни то 85 килограмм баъди вохӯрии тайёрӣ бинад. Намояндаи вилояти Суғд Ҳамроҳ Раҷабов бо намояндаи Хатлон 1 Сиёвуш Азизов. Бо яктаки сафед намояндаи бо либосҳои сафед ба саҳнаи рақобат баромад Олим Авазов аз дастаи вилояти Суғд ва бо либосҳои сабз ин Абубакри Акобир ҳаст, ки дар чаҳорякниҳоӣ бубинем кадоме аз ин варзишгарон ҳунарнамоӣ хоҳанд кард. Абубакри Акобир дар марҳилаи рақобатҳои байналмилалӣ дар ду давра иштирок карда буд. Дӯстони азиз, яке аз варзишгарони бо истеъдоде ҳаст дар дохили кишвар ва бубинем ин маротиба акнун ҳунараш чӣ гуна хоҳад буд. Имрӯз воқеан федератсияи гӯштини миллии мо гӯштингирӣ дар ҳама вазнҳое ки муқаррар шудааст, фақат рақобатҳоро бо одилона кӯшиш мекунанд, ки ба поён бирасанд, ҳеҷ нофаҳмие набошад. Аз ин рӯ ҳамон тавр ки мебинем, мухлисон ҳам аз қазоват ва натиҷагирии ҳайати доварон ҳам розӣ ҳастанд. Ва ҳамин тартиб, дӯстони азиз, ҳамон тавр ки мушоҳида мекунем, дар рақобат дар даври дуюм Абубакри Акобир бо либосҳои сафед, ки мубориза мебарад, як маротиба ҳам иҷрои усул мекунад, вале муваффақ намешавад. Доварон чӣ қазоват мекунанд, бубинем акнун. Ба хотири берун шудан аз мураббаъ як огоҳӣ ба Авазов. Ҳамин тартиб як огоҳӣ ҳам метавонад дар натиҷаи анҷом ёфтани вақти асосӣ дар таносуби ғолибият нақши муҳим бозӣ кунад. Як партобе ба назар мерасад аз сӯи Абубакри Акобир, иҷрои усул мекунад. Вале муваффақ намешавад. Бо яктаки сафед намояндаи вилояти Суғд Ҳамроз Раҷабов, бо яктаки сабз намояндаи Хатлон 1 Сиёвуш Азизов. Муборизаи Абубакри Акобир дар баробари Авазов бо ин партоби ҷаззоб. Вале чӣ, довар чӣ мегӯяд? Довар чизе қазоват намекунад, вале агар усул аз байн иҷро шуда бошад, вохӯриҳои ниманиҳоии вазни то 65 килограмм бояд қабул шавад, вале ба ҳар ҳол ҳеҷ имтиёзе нашуд, фақат як огоҳӣ дорад Авазов, Олим Авазов, ва ба ҳамин тартиб як партоби бисёр ҷаззобу диданиро аз сӯи Олим Авазов мушоҳида кардем. Ва рақобатҳо идома доранд, дӯстони азиз. Як дақиқаю 40 сония камтар то поёни вақти асосӣ боқӣ мондааст. Бо ҳамин шева ҳам Абубакри Акобир метавонад то ба марҳилаи чаҳорякниҳои рақобатҳо биравад. Ва шояд як огоҳии дигар ҳам ба Олимов Авазов Олим дода шавад. Ба ҳамин тартиб огоҳии дуюм як танбеҳ ҳаст, дӯстони азиз, ва бартарӣ бар суди варзишгари яктаки сабз дошта Абубакри Акобир ҳаст. Сонияҳои поёнии вақти асосӣ ва билохира бубинед, ин иҷрои усул ҳам баъд аз амри довар сурат мегирад. Ғолибият насиби намояндаи вилояти Суғд Ҳамроз Раҷабов. Ба ҳамин тартиб баъд аз 40 сонияи дигар ғолиб муайян хоҳад шуд, вале иҷрои усул дар ин рақобат мушоҳида кардем аз сӯи Абубакри Акобир, дӯстони азиз. Вале паҳлавони бо либосҳои сафед Олим Авазов ҳеҷ иҷрои усуле надошт ва ин ҳам дар гилеми рақами 1 даъват карда мешавад. Вале бубинед, ин ҳам баъд аз амри довар буд. Барои ба вохӯрии ниҳоӣ баромадан намояндаи Хатлон Абдуллои Ориф бо намояндаи шаҳри Душанбе Эмомалии Нуралӣ. Дар лаҳзаҳои поёнии вақти асосӣ як иҷрои усуле ҳам аз сӯи Олимов Аваз истифода шуд, вале ҳеҷ натиҷае надошт. Ивази довари кунҷӣ, довари кунҷӣ Дилшодзода Алибек. Ба ҳамин тартиб Абубакри Акобир бо Амалкарди фаъоле ки дошт, дар ин рақобат пирӯз мешавад, чун ҳарифаш як огоҳӣ ва як танбеҳ дошт, то лаҳзаи поёнӣ дигар натавонист иҷрои усул кунад, ба ҳамин сабаб бозанда шуд. Абубакри Акобир ба марҳилаи чаҳорякниҳоӣ меравад. Бо як таки сабз намояндаи шаҳри Душанбе Эмомалии Нуралӣ. Баъди вохӯрӣ тайёрӣ бинанд барои ба вохӯрии ниҳоӣ баромадан намояндаи минтақаи Рашт Муллораҷаб Халифаев бо намояндаи дастаи Хатлон ду ва рақобатҳои дастаи вазни то 95 килограмм, дӯстони азиз, пайгирӣ хоҳанд шуд. Аз вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон Мақсадулло Зоидов бо либосҳои сафед ва Муҳаммад Раҳимов бо либосҳои кабуд ё яктаки сабз ба саҳнаи рақобат мепардозанд. Бисёр бо қомати рост ба назар мерасад, ки паҳлавони вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон Зоидов Мақсудулло рақобат мекунад, вале то иҷрои усулро бубинед, чӣ гуна сурат мегирад, ва ба назар мерасад, ки вазне ки ҳарифаш дорад, боис ба он мешавад, ки ӯ натавонад то дар баробари ӯ иҷрои усул кунад, вале ҳамон ҳиссе ки барои тарс надорад дар баробари ҳариф дар бахши иҷро кардани усул, ва ҳариф ҳам бубинед, ки чӣ гуна иҷрои усул мекунад, вуруд мешавад ба хотири расидан ба ҳамон ҳадафи ниҳоӣ. Ва акнун масофа наздик мешавад, эҳсоси хатар ҳам дар ҳоли наздик шудани масофа зиёд хоҳад шуд. Довари болои гирем Баҳодур Ҳалимов, довари кунҷӣ Дилшодзода Алибек, довари кунҷӣ Қримқулов Абдуқул, Ӯзбекистон. Бо вуҷуди оне ки қудрату тавони физикиаш намерасад барои иҷрои усул кардан, вале ҷаҳду талош мекунад ва инҳо ҳам ба таъбири ва ин ҳам иҷрои усул билохира муваффақ мешавад. Як паҳлу, аҳсан, аҳсан ба Зоидов Мақсудулло. Бубинед, билохира ба мақсад ноил мешавад. Ба назар мерасад, ки Мақсудулло вазнаш нисбат ба ҳариф поинтар ҳаст, вале варзишгаре ки худро дар форми идеалии хуб тасаввур мекунад, ӯ дар айни иҷрои усул ба таъбири бобоёни мо, дар вақте ки доваш омад мекунад, воқеан паҳлавонони сангинвазнро метавонад иҷрои усул кунад, метавонад дар муқобили онҳо муваффақ шавад, ки инро ҳам худи варзишгарон борҳо гуфтаанд. Як бори дигар ҳам иҷрои усул мекунад. Ҷаҳонгир Маҷидов ҳам дар рақобатҳои Дастаи вазни то 95 килограмм ҳузур дорад. Баъд аз ҳамин рақобат Ҷаҳонгир Маҷидов бар рақобат ҳозир хоҳад шуд. Яке аз муддаиён барои ба даст овардани шоҳҷоиза шояд Ҷаҳонгир Маҷидов бошад ё ҳамон финали соли гузашта, ки бо Комроншоҳи Устопириён баромада буданд, такрор шавад. Вале ба ҳар ҳол вақт нишон медиҳад, дӯстони азиз. Варзиш варзиш аст, ҳар лаҳза тағйироте дар он шуданаш мумкин ҳаст. Мухлисону дӯстдорони гӯштини миллӣ ҳам дар ҳоли тамошо ва пайгирӣ кардани рақобатҳо ҳастанд. Вақт ки сипарӣ мешавад бо аз нигоҳи бартарӣ ва бубинед, ин ҳам қудрати зӯру бо тавон ҳаст, ки варзишгари сабзпӯш ё яктаки сабз дошта мехост ба он таваҷҷӯҳ кунад. Як усуле, ки дар гӯштини ҷудо манъ ҳаст. Ба ин шева наздик шудан, онро ба таъбири ҳам гурмушт мегӯянд. Бо ду даст гирифтан ва бо қисмати по аз қисмати беруни пои ҳариф ҳалук андохтан ё чанг задан бо қисмати по ва иҷрои усул кардан. Боз ҳам ба ҳамин шева мехоҳад наздик шавад. Як усули гурмуште, ки дар ҳолати дар масофаи наздик иҷро кардан метавонад хатарнок бошад. Вале Мақсудулло Зоидов ҳам хуб дифоъ кард. Огоҳӣ ба хотири қапидан аз сари остини ҳариф. Як бори дигар партоби сари шона. Бубинед, чӣ гуна мавқеият меҷӯяд. Яъне ворид шудан ё дохил шудан барои иҷро кардани ягон усул ҳам ин кори ҳар варзишгар нест. Баъзан варзишгарон 5 дақиқа мубориза мебаранд, ҳеҷ шансе на худ доранд ва на шансе барои ҳариф медиҳанд, ки иҷрои усул кунанд, ки инро борҳо мушоҳида кардаем. 20 сонияи дигар то поёни вақти асосӣ ва ба ҳамин тартиб Мақсадулло Зоидов дар марҳилаи чаҳорякниҳоии рақобатҳо. Варзишгаре, ки аз лиҳози ҷусса нисбатан хурдтар ба назар мерасад ва ба ҳаракоти тактикӣ мегузарад, то фурсатҳои боқимондаро пушти сар кунад. Вақт ҳам ба анҷом мерасад. Ба ҳамин тартиб Мақсадулло Зоидов дар ин марҳилаи рақобатҳо пирӯз мешавад ва марҳилаи чаҳорякниҳоӣ меравад. Дӯстони азиз, наворҳои сус карда шударо зудтар бубинем, то ин ки паҳлавонони дигар чун ба майдон мебаранд, фурсати муаррифии онҳоро ҳам хоҳ пайдо кунем. Ба ҳамин тартиб ин ҳам наворҳои сус карда шуда ё саҳнаҳои такрори оҳиста, ки аз сӯи коргардони мо ба ин вижагии хос манзур карда мешавад. Ва ба ҳамин тартиб паҳлавон бо либосҳои сафед Мақсудулло пирӯз мешавад, ба марҳилаи баъдӣ меравад. Бо либосҳои сафед Ҷаҳонгир Маҷидов, паҳлавони номошинои тоҷик, ин варзишгаре, ки рӯи тасвири наздик мушоҳида мефармоед, паҳлавоне, ки дар корномааш ифтихороти хубе дорад аз саҳнаи рақобатҳои дохили ҷумҳуриявӣ ва ҳам аз рақобатҳои байналмилалӣ. Бо яктаки сафед намояндаи шаҳри Душанбе Ҷаҳонгир Маҷидов. Бале, намояндаи шаҳри Душанбе Ҷаҳонгир Маҷидов шуру шавқи мухлисонро ҳам бармеангезад. Хуршед Шарипов бошад намояндаи вилояти Суғд. Акнун рақобат шурӯъ мешавад. Ин ҳам мухлисони ашадӣ ва паҳлавонони фидоие, ки дар гӯштини миллии мо хеле шавқу рағбат доранд, рӯи тасвир ҳам мушоҳида фармудед. Зафар Қурбонзода бо ҳайати тиме, ки аз Кони Гурд ва мухлисии паҳлавонони номошино омаданд, чун аз ин ҷо ҳам дар ин ҷо паҳлавонон аз клубҳои мухталиф ҳастанд. Ҷаҳонгир Маҷидов дар ҳоли иҷрои як усули бардошта задан ҳало. Бубинед, чӣ гуна бо ҷуфти дастон иҷрои усул мекунад. Ин ҳам мухлисону ҳаводороне, ки дастгирӣ мекунанд Ҷаҳонгир Маҷидов ва ҳамчунин дигар паҳлавонро. Мо Эргаш Маҳмадбековро дар ин ҷо мебинем, ки ба мухлисӣ омаданд. Дӯстони азиз, дар дастаи вазни 95 килограмм, онҳое ки аз 100 килограмм, дар 100 килограмм ҳунарнамоӣ мекарданд, дӯстони азиз, шояд вазн партофта бошанд, ҳунарнамоӣ мекунанд. Довар ҳам, бубинед, даст мебардорад. Бубинед, дар ҳоле ки варзишгар дар дохил иҷрои усул мекунад, вале навор ба дигар самт меравад ва ин ҷо ҳам наворгир хубтар гирифтааст. Ба ҳамин тартиб, дӯстони азиз, пирӯзии Ҷаҳонгир Маҷидов муборак бошад дар марҳилаи чаҳорякниҳоӣ. Ивази довари кунҷӣ, довари кунҷӣ Азизи Бахтиёр. Дар гилеми рақами як даъват карда мешаванд варзишгарони вазни то 85 килограмм. Бо яктаки сафед намояндаи Хатлон як Раҳимов Исроил, бо яктаки сабз Исроил Раҳимов бо либосҳои сафед, бо яктаки сабз бошад Фирдавс Насимов. Ҳарду ҳам аз дастаи вилояти Хатлон ҳастанд, дӯстони азиз, ва ҳарду ҳам паҳлавонони боистеъдод, ки дар рақобатҳои дохили ҷумҳуриявӣ бештар ҳунару истеъдоди онҳоро мушоҳида кардаем. Фирдавс Насимов дар риштаи самбо чанд маротиба дар Бо рақобатҳои яктаки байналмилалӣ сафед намояндаи ҳунарнамоӣ вилояти кардааст. Мухтори Кӯҳистони Бадахшон Баҳриддин Икромов. Ва Бо яктаки ғолиби ин сабз ҷуфт ба марҳилаи намояндаи шаҳри чаҳорякниҳоӣ меравад, Душанбе ҷое ки Ҷаҳонгир Сомон Маҷидов Кишваров. онро интизор хоҳад буд. Ва дастандаркорони Федератсияи миллии гӯштингирӣ шояд дар мавриди қисмати гиребони яктак чизе қазоват карданд ва бубинем акнун натиҷа чӣ хоҳад шуд. Рақобат идома меёбад, дӯстони азиз. Оғози рақобат аст. Фирдавс Насимов, ки партобҳои зебои болои шона дорад, бубинем, дар баробари Исроил Раҳимов чӣ кор хоҳад кард. Расулов Худобахш, Душанбе ду. Дар вазни то 85 килограмм баъди вохӯрӣ тайёрӣ бинанд намояндаи шаҳру навоии тобеи марказ Ҳақназар Назаров бо намояндаи шаҳри Душанбе Шоҳрух Ятимов. Ҳарду паҳлавон аз ҳамдигар шинохти хуб доранд, дӯстони азиз, чун дар рақобатҳои чемпионати Тоҷикистон ва дигар мусобиқоти дохили ҷумҳуриявӣ миёни ҳам мубориза бурданд, аз ин рӯ ошноӣ доранд ба ҳамдигар ва ҳамин аст, ки аз ҳамдигар барои иҷрои усул мегурезанд ва варзишгаре, ки мехоҳад мавқеият пайдо кунад, чун мехоҳад усулеро иҷро кунад, вале Варзишгари таҳти дифоъ ё дар ҳолати ҳимоя қарор дошта коре мекунад, ки ҳамлаи ҳариф иттифоқ наафтад. Инро мо ҳам бар аъло эҳсос мекунем, мушоҳида мекунем ва мебинем, ки ва билохира метавонад. Паҳлӯ аст, паҳлӯ аст ин, дӯстони азиз. Муваффақ мешавад Фирдавс Насимов, муваффақ ба иҷрои як усули партоби болои шона мешавад. Чӣ як ҷаззобияте дошт ин усул! Мухлисон ҳам шӯру шавқ барангехтанд. Як бори дигар ин ҳам ҷавобе буд аз сӯи Исроил Раҳимов, вале муваффақияте дар пай надошт. Имрӯз паҳлавонон барои ба даст овардани шоҳҷоиза, автомошинаи сабукрав, мубориза мебаранд, ки воқеан ин ҳам як иқдоми бисёр наҷибе ҳаст, ки дар солҳои гузашта паҳлавонони гузаштаи мо ё ҳамон сулолаҳои паҳлавонӣ, ки воқеан исми онҳо ҳам имрӯз вирди забонҳо ҳаст, онҳо орзу мекарданд, ки чунин як мусобиқоте барпо шаваду онҳо барои шоҳҷоиза автомошина мубориза баранд. Ва ин ҳама, гӯем, неъматҳо, ин ҳама пешравиҳо бо шарофати сулҳу ваҳдат ва истиқлолияти комил аст, ки дар фазои Тоҷикистони соҳибистиқлол ҳукмфармо ҳаст. Ва ин ҳам ба бахти варзишгарони саодатманди даврони соҳибистиқлол аст, ки имрӯз ҳам барои ба даст овардани шоҳҷоиза мубориза мебаранд миёни ҳамдигар, ҳам мукофотҳои пулӣ ҳам аз сӯи дастандаркорон, ба вижа раиси муҳтарами шаҳри Душанбе Рустами Эмомалӣ Ғолибият ва насиби ҳамчунин намояндаи шаҳри дигар Душанбе шахсони Сомон бономус Кишваров. барои варзишгарон муҳайё карда мешавад. Фирдавс Насибов дар рақобати даври дуюм пешсаф аст. Баъд аз ин агар пирӯз шавад, ба чаҳорякниҳоӣ меравад, ки ҳарифи ҷиддитар хоҳад дошт, Хуршед Маҷидов. Рақами 1, ивази доварон. Паҳлавони номошино Хуршед Маҷидов як партоби бисёр зебое дар марҳилаи гузашта, ки марҳилаи чанд лаҳза пеш дошт, бисёр диданӣ буд. Охирин фурсатҳо барои истифода кардани усул барои Исроил Раҳимов мебошад, вале наметавонад ин амалро истифода кунад. Хашми худро дар баробари ҳариф бояд идора кунанд варзишгарон ва нагузоранд, ки ҳаракати онҳо боиси осеб дидани ҳамовард ё ҳарифашон бошад. Ҳаракати онҳо, ки баъзан хашмолуд ба назар мерасад, ки хоси паҳлавонӣ нест, он Бо яктаки сафед намояндаи шаҳру навои Сонияҳои ноҳияи поёнӣ, марказ 5 сонияи дигар то Ҳақназар анҷоми вақти Назаров. асосӣ. Бо яктаки сабз намояндаи Ва ин шаҳри ҳам Душанбе охирин Шоҳрух лаҳза, Ятимов. вале сониясанҷ кор намекард, дар ҳоле ки иҷрои усул мешуд. Ва ба ҳамин тартиб сонияҳои поёнии вақти асосӣ, ва Фирдавс ҳам дар ин рақобат пирӯз мешавад, ба марҳилаи чаҳорякниҳоӣ меравад. Ғолибият насиби намояндаи Хатлон 2 Фирдавс Насимов. Фирдавс Насимов дар марҳилаи чаҳорякниҳоӣ бо Ҷаҳонгир Маҷидов рӯбарӯ мешавад. Рақобате, ки ҷиддитар ва мушкилгузартар хоҳад буд. Усули иҷрои усул ба самти чап, бубинед, чӣ гуна мавқеияти хуберо ишғол кард. Ин гуна усулҳо воқеан метавонанд, ки пирӯзбахш бошанд дар ҳар навъ гӯштин. Ба ҳамин тартиб ба рақобати дигар дар дастаи вазни то 95 килограмм таваҷҷӯҳ хоҳем кард. Азиз Зарифов бо либосҳои сафед ва бо яктаки сабз, ин чеҳра Худобахш Расулов аст. Ҳарду ҳам аз дастаи Душанбе ҳастанд, дӯстони азиз, ва дар даври дуюми рақобатҳо муборизаро шурӯъ хоҳанд кард ва варзишгари ғолиб ба даври чаҳорякниҳоӣ меравад, ба ҷое ки боз ду паҳлавони навкор рақобат хоҳанд кард ва ғолиб ба марҳилаи ниманиҳоӣ. Яъне фурсат ҳаст, бубинем ин паҳлавонони чандон шинохта шуда чӣ кор хоҳанд кард. Азиз Зарифов дар ҳоли фирор аз ҳамлаи ҳариф аст ва ҳарифам Худобахш Расулов як ҳамлаи бисёр хашмолуде дошт, вале то ба лаҳзаи поёнӣ нарасон он ҳамларо. Акнун фурсат барои иҷрои як ҳалуки лаб барои Худобахш Расулов. Ва инҷо довар дастури манъи рақобат дод. Аз ин рӯ дигар набояд варзишгар қувваи зиёдатӣ сарф мекард ва ба ҳамин тартиб рақобат идома меёбад, дӯстони азиз. Дасти чапи Расулов барои дифоъ аз ҳамлаи ҳариф аз қисмати боло бисёр ворид аст. Акнун бо дасти рост барои ҳамла кардан мавқеъ меҷӯяд, вале то куҷо муваффақ мешавад, вақт нишон медиҳад. Аз сари остини ҳариф ҳам Зарифов сахт маҳкам медорад, вале наметавонад ва партоби болои шумо ҳам ҳеҷ натиҷае надошт. Дӯстони азиз, ҳаводорону алоқамандони гӯштини зебои миллӣ, ёдовар мешавем, ки онҳое ки ҳамакнун ба шабакаи телевизионии Душанбе пайвастанд, метавонанд гузориши мустақимро аз ду шабака, ҳам шабакаи телевизионии варзиш ва ҳам шабакаи телевизионии Душанбе тамошо кунанд бо сифати баланди пахш, чун рақобатҳо дар ду гилем дар ҳоли идома ёфтан ҳастанд. Яъне дар ду гилем рақобатҳо идома доранд. Аз ин рӯ дастандаркорони мусобиқот тасмим гирифтанд, то аз ҳар ду гилем ҳамхонаро Истеъдоди паҳлавонон аз мадди назар дур намонад. Ғолибият насиби намояндаи шаҳру навои тобеи марказ Ҳақназар Назаров. Расулов дар ин рақобат бо як огоҳӣ дар ҳоли рӯ ба бохт аст. Дӯстони азиз, ӯ бояд ҳаракат кунад, иҷрои усуле дошта бошад, вагарна бо як огоҳӣ бозанда хоҳад шуд. Ин ҳам сонияҳои поёнии вақти асосӣ аст. Баҳодур Ҳалимов. Ва ин ҳам як зидди ҳамла бадан ва пирӯзии Зарифов дар ин рақобат бешаку тардид хоҳад буд. Ҳам як бадан мегирад ва ҳам бо далели он ки ҳарифаш як корди огоҳӣ дошт, аз ин роҳ пешсаф намояндаи дастаи шаҳри Душанбе як Азиз Зарифов дар ин рақобат пирӯз мешавад ва марҳилаи чаҳоряк ниҳоӣ меравад. Ғолибият насиби намояндаи шаҳри Душанбе Зарифов Азиз. Ин ҳам яке аз ҳамон усулҳое буд, ки воқеан дар лаҳзаи поёнии вақти асосӣ иҷро шуд ва Зарифов тавонист як иҷрои усул кунад. Ба ҳамин тартиб, дӯстони азиз, як рақобати дигар то поёни анҷоми марҳилаи рақобати аввал, ки ин дар листи гӯем муборизон даври дуюми рақобатҳо аст. Тавре ки чанд лаҳза қабл ҳам ёдовар шудам, дӯстони азиз, охирин рақобат дар дастаи вазни то 95 килограмм дар марҳилаи аввали рақобат аст. Бо яктаки сабз Мирҷон Раҳимов. Мирзоҷон Раҳимов аз дастаи шаҳру навоҳии тобеи марказ аст ва ҳарифи ӯ ҳам Ҷамшед Обидов аз шаҳру навоҳии тобеи марказ. Ду паҳлавони навкор ҳастанд, дӯстони азиз. Ҳардуи ин паҳлавонон ду паҳлавони начандон шинохта шуда ҳастанд ва бубинем, чӣ истеъдоде аз худ ба намоиш мегузоранд, чӣ ҳунару истеъдоде доранд. Баъди ин вохӯрӣ дар гилеми рақами ду тайёрӣ бинад варзишгарони вазни 75 килограмм барои вохӯриҳои ниманиҳоӣ. Намояндаи шаҳри Душанбе Масъуди Аҳмадзод бо намояндаи вилояти Суғд Тошев Муҳаммад Иқбол. Иҷроҳои усул камтар ба чашм мерасад, дӯстони азиз. Касе аз варзишгарон то ин муддат кӯшиш накарда, ки ягон ҳаракат ё усули ҷаззоберо ба иҷро дарорад. Билохира ба самти чап иҷрои усул мекунад Ҳамидов, вале муваффақ намешавад. Ҳудуди як дақиқа бештар то аз вақти асосӣ, аз оғози вақти асосӣ сипарӣ мешавад. Касе аз варзишгарон ҳанӯз муваффақ ба иҷрои усул нашуд. Ҷаҳду талош мекунад. Ба ҳар ҳол иҷрои усул ҳам дар баробари варзишгароне ки воқеан тамрин карданд, тамрин дида ҳастанд, кори саҳлу соддае нест. Як огоҳӣ ҳам ба Ҳомидов ба хотири камкорӣ дода мешавад ва ӯ бояд акнун рафт ва ҷараёни мусобиқотро суръат бахшад. Мухлисон ҳам шоҳиди ҳунарнамоии паҳлавонон дар гилеми дигар ҳастанд, дӯстони азиз. Ва онҳое ки мухлиси варзишгарони дастаи нисбатан сабук вазнтар ҳастанд, яъне дастаи вазни 85 килограмм, метавонанд аз шабакаи телевизионии варзиш тамошо кунанд ҳунарнамоиҳоро. Феълан мо аз шабакаи телевизионии Душанбе дастаи вазни 95 килограммро пайгирӣ дорем, мустақиман манзури бинандагон мегардонем. Ғолибият насиби намояндаи Хатлон 2 Оятуллои Қамарӣ. Як рақобати начандон ҷаззоб, дӯстони азиз. Ин аз он гувоҳӣ медиҳад, ки варзишгарон аз лиҳози физикӣ тавонмандии хуб доранд, аз лиҳози қудрат ва иқтидор варзишгарони омодае ҳастанд, аммо аз нигоҳи фаннӣ ё техникӣ чандон варзишгароне ки тавсия ёфта бошанд ба назар намерасанд. Бо яктаки сафед намояндаи шаҳри Душанбе Кароматулло Мирзоев, бо яктаки сабз намояндаи вилояти Суғд Меҳробҷонзода Муҷиб. Дар вазни то 85 килограмм баъди ин вохӯрӣ теорӣ бинанд. Як дақиқаи комил то фурсати поёнии вақти маъмулӣ боқӣ мондааст. Ҳарду паҳлавон ҳам як огоҳӣ доранд. Ҳам Ҷамшед Ҳомидов ва ҳам Мирзоҷон Раҳимов. Вале касе аз онҳо ғайрат намекунад, кӯшиш намекунад то як партоберо ба иҷро дароварад. Фақат меқапанд, дар баробари ҳамдигар дифоъ мекунанд, яъне ҳарду варзишгар дифоъкор ҳастанд. Вале ҳамон мақоли маъмули русӣ ки беҳтарин дифоъ ин ҳамла ҳаст, ана ба ҳамин шевае ки як ҳамла ба сари шона дошт Раҳимов Мирзоҷон ва огоҳӣ ва огоҳии дуюм ин танбеҳ ҳаст аллакай, дӯстони азиз, ва варзишгаре ки дар ин рақобат нисбатан камкортар ҳаст, ӯ Огоҳии дуюмро мегирад ва ин муҷиби он мегардад, ки ӯ дар ин рақобат бозанда шавад. Сонияҳои поёнии вақти асосӣ, дӯстони азиз, ва ба ҳамин тартиб боз ҳам пойзаниҳо сурат мегирад ва ин ҳам вақт ба анҷом мерасад. Вақт ба анҷом мерасад. Ба ҳамин тартиб бо як огоҳӣ ва як танбеҳе, ки бар натиҷа расид, ҳамин тартиб Раҳимов Мирзоҷон дар ин рақобат бозанда мешавад ва Ҷамшед Ҳамидов дар ин рақобат баранда мешавад. Дӯстони азиз, ба ҳамин тартиб марҳилаи аввали рақобатҳо дар дастаи вазни 95 килограмм ба анҷом расид. Ҳеҷ паҳлавонони дигар, дӯстони азиз, дар вазни дигар рӯи гилем меоянд. Комроншоҳи Устопириён бо либосҳои сафед ва бо либосҳои сабз намояндаи Хатлон 1 Комрон Карликов. Ҳамакунун ду Комрон дар вазни 95 кило рӯи гилем омаданд ва набарди ҳар ду ин паҳлавонро мебинем, ки чӣ гуна бар муқобили ҳамдигар нерӯ месанҷанд дар даври, гумонам, даври чор як ниҳоӣ аст. Хуб, инҷо як ҳаракати ҳамакунун инҷо мо танҳо бояд ба пуррагӣ ному насаби паҳлавононро бигирем, чаро ки ҳар ду ҳам Комрон ҳастанд. Ба ҳамин хотир дар ҳар иҷроише, ки аз ҷониби ин паҳлавонон мешавад, мо бояд ба пуррагӣ ному насаби онҳоро гирем. Инҷо Комроншоҳи Устопириён зиёдтар ҳаракат дорад, ки аввалин шуда иҷрои усул кунад ва Комрон Карликов ҳам албатта чун таҷрибадидаи майдонҳои мухталиф аст, чӣ дар дохилу хориҷ, имрӯз метавонад, ки бар муқобили яке аз ситораҳои гӯштини ҷудои тоҷик Комроншоҳи Устопириён истодагарӣ кунад. Нафаре, ки хеле муваффақ аст дар риштаи гӯштини ҷудо ва дар гӯштинҳои миллӣ ҳам дурахшиши хуб дорад. Комрон Карликов як муддат аз пои худ лат бардошта буд, як муддат рӯи майдонҳо набуд. Махсусан дар гӯштинҳои наврӯзӣ имсола мо ин паҳлавони ноҳияи Ёвонро мушоҳида накардем ва имрӯз акнун дар ин майдони бонуфуз нерӯсанҷӣ мекунад ва мебинем, ки бар муқобили ҳамноми худ чӣ гуна ҳунару касбияти худро нишон медиҳад. Абубакр Якобир, намояндаи шаҳри Душанбе, Зоидов Мақсадулло, намояндаи вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон. Хуб, инҷо ҳар ду ҳам мустаҳкам доштанд ва барои иҷрои усул талош мекунанд. Шояд инҷо агар қиёс кунем аз ҷиҳати таҷриба, аз ҷиҳати иштирок дар мусобиқаҳои бонуфуз, Комроншоҳи Устопириён албатта таҷрибаи зиёдтар дорад. Майдонҳои беҳу болову майдонҳои сатҳи ҷаҳониро зиёдтар дидааст, бар муқобили паҳлавонони пурқувват зиёдтар ҳунарнамоӣ кардааст. Шояд ҳамон таҷрибааш имрӯз кӯмакаш кунад ва ӯ тавонад, ки аз ин мусобиқа натиҷаи даркориро соҳиб шавад. Вале Комрон Карликов ҳам Чандон ҳарифи камтаҷриба ё ҳарифи ба қавли суст нест барои Комроншоҳи Устопириён. Аз ҳамин хотир бояд талошҳо зиёдтар шаванд. Хуб, инҷо мухлисонро барои мо ва шумо намоиш медиҳанд. Хуб, инҷо нохост Комрон Карликов ғайриқоида амал кард. Се дақиқа қариб сипарӣ мешавад, вале мо натиҷаи даркориро намебинем дар табло. Хуб, акнун Комроншоҳи Устопириён мавқеи худро мустаҳкам мекунад ва ҷӯё мешавад ҳолатҳои мусоидро, ҳолатҳои хуберо, ки ҳарифро бояд чӣ гуна шикаст бидиҳад. Намояндаи Хатлон 2 Кароматулло Ҳакимов бо намояндаи вилояти мухтори кӯҳистонии Бадахшон Эраҷ Абдуллоев. Хуб, инҷо як амалкарди Комрон Карликов буд, вале Комроншоҳи Устопириён зидди ҳамларо кор гирифт ва инҷо бадан баҳогузорӣ мешавад. Ҳамакунун Комроншоҳи Устопириён пешрафт мешавад бо бартарии як бадан ва Комрон Карликов ҳам бояд зиёдтар талош кунад, ки ин имтиёзе ки аз даст додааст, имтиёзро ҷуброн кунад. Вақт ҳаст ҳоло ҳам барои тағйир додани натиҷа ва инҷо танҳо ҳаракатҳои натиҷаовар ё партофҳои хеле зарурӣ лозим аст. Бо яктаки сафед намояндаи Хатлон 2 Кароматулло Ҳакимов бо яктаки сонияҳои ба шумор монданд барои кӯҳистони Бадахшон Эраҷ Абдуллоев. Анҷоми ин рақобат. Хуб, довар амр мекунад, ки рақобатро бояд паҳлавонон аз маркази гилем шурӯъ кунанд. 45 сонияи дигар ҳарду паҳлавон дар ихтиёр доранд барои пирӯзӣ дар ин рақобат. Ҳамоно бо як бадан Комроншоҳи Устопириён пешсафиро ба ҷониби худ гирифтааст. Чун мо дар оғози рақобатҳо ҳам ишора карда будем, намояндагони вилояти Суғд маҳз бо роҳбарии Фаридун Устопириён, Комроншоҳи Устопириён ва дигар мураббиён ба ин мусобиқа сафарбар шуданд ва чун мушоҳида кардем, дар вазнҳои гуногун паҳлавонони Суғдзамин аз худ хеле маҳорати олӣ нишон доданд ва Комроншоҳи Устопириён бошад ҳамакунун бар муқобили Комрон Карликов пирӯзӣ ба даст овард. Ин даври 8-1 ниҳоӣ буд, дӯстони азиз, ва Комроншоҳ ба даври 4-1 ниҳоӣ роҳи худро ҳамвор кард. Насиби намояндаи Федератсияи миллии гӯштингирӣ Комроншоҳи Устопириён. Хуб, албатта, баъд аз анҷоми рақобат боз як дастфишорӣ, як эҳтиром ба якдигар ва ин партофте ки барои Комроншоҳ имтиёз дод. Намояндаи шаҳри Душанбе Сомон Кишваров бо намояндаи дастаи Дар вазни 95 килограмм Ҳамакунун, дӯстони азиз, паҳлавонони дигар рӯи гилем омаданд. Бо яктаки сафед намояндаи шаҳри Душанбе Абубакри Акобир ва бо яктаки сабз намояндаи вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон Зоирбек Мақсадулло. Зоирбеки Мақсадулло ва Абубакри Акобир ёри ҳам нерӯсанҷӣ мекунанд. Вазни то 85 килограмм намояндаи шаҳри Душанбе Сомон Кишваров бо намояндаи шаҳру навоии тобеи марказ Ҳақназар Назаров. Хуб, як аз гиребони ҳариф хеле хуб доштааст Абубакри Акобир ва ҳамакунун пайдо мекунад як мавқеиятро, аммо муваффақ нашуд. Довари марказ ишора мекунад, ки гӯштин гиред, ба рақобат пардозед. Намояндаи шаҳри Душанбе Сомон Кишваров бо яктаки сабз намояндаи шаҳри. Хуб, инҷо ҳаракати Абубакри Акобир буд, вале довар рақобатро боз дошт ва ишора кард, ки аз марказ бояд шурӯъ кунанд. Муҳаббати наврасон ба гӯштини миллӣ бубинед, то ба ин поши нимашаб онҳо рақобатҳоро тамошо мекунанд. Инҷо як ҳаракати намояндаи вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон буд, Мақсадулло Зоидов, вале маълум аст, ки Абубакри Акобир аз ҷиҳати ҷусса аз ӯ бузургтар метавад ва иҷрои усул барои намояндаи Бадахшон албатта душвор аст. Хуб, инҷо ҳаракат аз ҷониби ҳарду аст. Ҳарду ҳам кӯшиш карда истоданд, ки як амали хуберо ба анҷом расонад. Дар вазни то 85 килограмм баъди вохӯрӣ 2 дақиқа сипарӣ шуд, вале мо имтиёзеро надидем, ба ҷуз оне ки як огоҳӣ навакак довари марказ аз Ҷумҳурии Ӯзбекистон Иброҳим Каримов, довари дараҷаи байналмилалӣ, ба намояндаи Бадахшон дод. Зоидов Мақсадулло. Имрӯз мо зиёд мушоҳида кардем, ки тақдири рақобатҳоро ҳамон огоҳиё ё танбеҳ ҳаллу фасл кард ва имрӯз ҳам дар рақобати ҳарду ин паҳлавон ҳам мушоҳида мешавад, ки чандон барои партофти хеле ҷолибу диданӣ кӯшиш накарда истоданд. Ҳарду ҳам якранг гӯштингирӣ мекунанд. 3 дақиқа зиёдтар сипарӣ мешавад ва мо имтиёзеро дар табло намебинем. Ва ин партофти паҳлавонро довари рӯи гилем чизе баҳогузорӣ накард. Хуб, дақиқаҳои асосӣ ҳам бо оҳистагӣ сипарӣ мешаванд, вале ин ҷо имтиёзе нест. Аммо Абубакри Акобир мехоҳад аввалин шуда имтиёзи лозимаро ба даст биёрад. Рақобати ҳарду тезу тунд мешавад ва ҳарду ҳам барои имтиёзро ба даст овардан талош мекунанд, аммо аз ҷиҳати фаъолӣ агар гирем, Абубакр фаъолтар мешавад, вале ҳарифи ӯ аллакай як бадан дорад, пешсаф аст. Сонияҳои ба шумор боқӣ монданд ва ангушти Абубакри Акобир ба рӯи ҳариф нохост бархӯрд ва якам нороҳат ҳам шуд Зоидов. Вале муҳим имтиёзе ки ӯ дорад, ана ҳамон имтиёз аст. Инҷо аллакай равиши гӯштингирии Абубакри Акобир дигар мешавад, зеро ӯ аз ҳариф хафо мондааст. Камфаъолӣ Зоидов, паҳлавони қилъати сабз дошта, инҷо ба назар мерасад. Ӯ аллакай як огоҳӣ дорад, огоҳии дуюм ба танбеҳ оварда расонид. Аммо аз ҷиҳати имтиёз паҳлавони хилъати сабз дошта бо як бадан пешсаф аст. Сонияҳои хеле ба шумор монданд. Агар ҳамин гуна рақобат ҷараён гирад ва Абубакри Акобир натавонад имтиёзи лозимаро ба даст биёраду ҳисобро баробар кунад, пас барояш душвор мешавад. Амр мекунад ки гиред довари рӯи гилем ва инҷо ҳаракатҳои Абубакри Акобир зиёдтар мешавад, чун ӯ мехоҳад ки имтиёзе ки ӯ аз даст додааст ҷуброн кунад. Ҳариф бошад худро дар канор мегирад, аз ҳамлаҳои Абубакр мегурезад ва имкон намедиҳад ки инҷо вақт аллакай тамом шуд. Баъди амри довар Абубакри Акобир инҷо амал кард ва бо як бадане ки паҳлавони хилъати сабз доштаи бадахшонӣ Мақсадулло Зоидов дошт, роҳи худро ба даври дигар бубарад, ҷое ки бо комроншоҳи устод Пириён ҳунарнамоӣ мекунад. Ғолибият насиби намояндаи вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон Зоидов Мақсадулло. Мақсадулло Зоидов пирӯз гардид ва ӯ роҳи худро ба даври дигар бурд. Бо адои эҳтиром ба ҳамдигар ҳарду ин паҳлавон аз майдон берун мешаванд ва мо таваҷҷӯҳ мекунем ба он ҳолате ки талош буд барои касби имтиёз. Ин ҳам чеҳраи хеле болидаи мухлисон аст ки гарчанде ними шаб шуда бошад, ҳам чеҳраи онҳо болида аст, бо як рӯҳияи баланд, бо як завқи баланд ин рақобатҳоро тамошо мекунанд ва ҳамакнун ҳар ду паҳлавон рӯи гилем омаданд, барои рақобат омода ҳастанд. Бо хилъати сафед Ҷаҳонгир Маҷидов, намояндаи шаҳри Душанбе, ва бо либосҳои сабз намояндаи Хатлон як Фирдавс Насимов аз ҳамдигар хеле шинохти хуб доранд, якдигарро хуб медонанд, огаҳ ҳастанд ва имрӯз акнун дар майдони рақобат, дар майдони набарду талош бо ҳам даст ба гиребон мешаванд. Ин даври чаҳорякниҳоӣ аст ки нафари муваффақ ба даври ниманиҳоӣ роҳи худро ҳамвор мекунад. Ҷаҳонгир Маҷидов албатта мо аз таҷрибаи хуби ӯ медонем, як замон дар радабандии ҷавонони ҷудо мавқеаш хеле мустаҳкам буд. Дар мусобиқаҳои мухталифи байналмилалӣ ҳунараш шоистаи таҳсин буд ва як муддат таваққуф кард ва боз дубора имрӯзҳо ҳунару маҳорати худро дар риштаи гӯштини ҷудо нишон медиҳад. Фирдавс Насимов ҳам ба оҳистагӣ як-як рӯи майдонҳои байналмилалӣ рақобати худро, қувваозмоии худро идома медиҳад, рақобат мекунад, вале зиёдтар на, ҳунарнамоияш камтар аст. Инҷо як лаҳза ҳамон либосҳои варзишии худро ба тартиб медарорад Фирдавс Насимов. Ғолибият насиби намояндаи шаҳри Душанбе. Дубора шурӯъ мекунанд ҳар дуи паҳлавон ва мову шумо бошем таваҷҷӯҳ мекунем, ки дар рақобати ҳар ду ин паҳлавон ки бо сари баланд аз ин майдон берун меравад. Ҷаҳонгир Маҷидов албатта нисбат ба Фирдавс Насимов ҷавонтар аст. Аз ҳамин лиҳоз як чусту чолокияш, як ҳунари болояш зиёдтар ба назар мерасад. Инҷо албатта агар аз ҷиҳати сину сол гирем, аз ҷиҳати таҷриба гирем, дар дохили кишвар Фирдавс Насимов ҳунари болои худро нишон медиҳад. Инҷо як ҳаракати Фирдавс буд, вале амалкарди ӯ бенатиҷа монд ва ӯ натавонист, ки ҳарифро огоҳии аввал ба Фирдавс Насимов дода мешавад. Аз канор мураббӣ Ҷаҳонгир Маҷидов Оғо Ато ба ӯ тавсия медиҳад, бояд чӣ гуна равиши рақобатро бар дӯш бигирад, равиши қувваозмоиро бар дӯш бигирад ва ҳунари худро нишон диҳад. Ҳар ду ҳам аз гиребони якдигар доштанд, вале иҷрои усул намекунанд. Албатта як кам барои Ҷаҳонгир душвортар аст партобҳои сари шонаро иҷро кардан, чаро ки Фирдавс Насимов нисбат ба ӯ каме вазнаш зиёд аст. Танҳо як ҳолати мувофиқро пайдо кунад, агар Ҷаҳонгир метавонад, ки барояш натиҷаовар бошад. Комроншоҳи Устопириён Мақсадулло Зоидов аллакай дар марҳилаи баъдӣ ҳастанд ва аз миёни ҳар ду ин паҳлавонон ҳам яке метавонад, ки ба даври чаҳор як ниҳоӣ, ба даври нима ниҳоӣ роҳи худро ҳамвор кунад. Ба ҷуз ҳамон як огоҳие, ки ба Фирдавс Насимов довари марказ дод, довари ӯзбекистонӣ. Дигар мо имтиёзеро мушоҳида накардем, гарчанде аз раванди қувваозмоиҳо сонияҳои ба шумор монданд. Комроншоҳи Устопириён аллакай дар даври ниманиҳоӣ қарор дорад. Бо Мақсадулло Зоидов мубориза хоҳад бурд ва Ҷаҳонгир Маҷидов ва Фирдавс Насимов бошад барои баромадан ба даври ниманиҳоӣ ҳамакнун рақобат карда истоданд. Ҳаракати Фирдавс аст инҷо ва Ҷаҳонгир бошад якам худро қафо мегирад. Дӯстони азиз, билохира мураббии Ҷаҳонгир Маҷидов ба лаби гилем омад то тавсияҳои дурусту дақиқро ба ин шогирди ҷавонаш диҳад то рақобатро хубу диданӣ идома кунад. Камтар аз 3 сонияи дигар боқӣ мондааст ва инҷо довари марказ ишора мекунад, ки бояд Оғо Ато мураббии Ҷаҳонгир аз ин ҷо равад. То ба рафти қувваозмоӣ халал нарасонад. Ин албатта будани мураббӣ дар лаби гилем ва тавсияҳои ӯ албатта ба Ҷаҳонгир Маҷидов як рӯҳияи дигар мебахшад ва ӯ метавонад, ки ҳар лаҳза аз ҳамон тавсияҳое ки мураббиаш медиҳад истифода барад. Ва инҷо довари марказ ҳамоно ба қарори худ қатъӣ аст, ки бояд мураббии Ҷаҳонгир аз майдон ронда шавад, вале танҳо бо як шарт инҷо нишинад, ки хомӯш истад, ба раванди қувваозмоӣ халал нарасонад. Инҷо агар як огоҳии дигар Фирдавс Насимов гирад, пас ин ғалабаи Ҷаҳонгир Маҷидов мешавад. Барои ҳамин бояд ҳарчи хубтару ҳарчи боэҳтиёттар рақобати ҳарду ҷараён бигиранд. Дақиқаҳои иловашуда ҳам бо оҳистагӣ сипарӣ мешаванд ва инҷо ҳамон усули дӯстдоштаи худро, ки Фирдавс Насимов сари зону менишинад ва ҳарифонро партоф мекунад, мехост иҷро кунад, вале Ҷаҳонгир, ки таҷрибадидаи майдонҳои бузург аст, аз ин ҳолатҳо албатта ба хубӣ мебарояд ва инҷо Фирдавс Насимов чандон муваффақ намешавад. Аслан Фирдавс Насимов дар вазни 100 килограмм дар гӯштини ҷудо ҳунарнамоӣ мекунад ва инҷо як ҳаракати Ҷаҳонгир буд, ки наздик буд ба имтиёз, вале чун агар гӯем имтиёзовар набуд. Ҳарду ҳам хаста шуданд, зеро чун 5 дақиқаи асосӣ нерӯсанҷӣ карданд, боз 3 дақиқаи иловагӣ рақобат карда истоданд. Дар ин ҷо чун судия маъзарат, дӯстони азиз, довари ай-ай-ай Билохира огоҳӣ ба танбеҳ оварда расонид ва ин огоҳӣ маънои онро дорад, ки Ҷаҳонгир Маҷидов дар ин рақобат пирӯз гардид ва Фирдавс Насимов бошад имкон дорад, ки барои мавқеи сеюм мубориза барад ва дасти Ҷаҳонгир инҷо боло мешавад. Чун гуфтем, довар довари бегона аст, довар аз хориҷ аст ва холисона ин рақобатро қазоват кард ва нафари муваффақ тавонист, ки барои худро ба даври дигар ҳамвор кунад. Бо намояндаи шаҳр Навои тобеи марказ Ҷамшед Ҳамидов. Ивази довари болои гилем, довари болои гилем Азизи Бахтиёр. Паҳлавонони дигар дар вазни 95 килограмм рӯи гилем омаданд ва инҷо довари рӯи гилем иваз мешавад. Инҷо ҳам намояндагони Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиш, роҳбарияти федератсия ва дигар ашхоси расмӣ дар инҷо ширкат доранд ва рақобатро назорат мекунанд. Азиз Зарипов бо либосҳои сафед аз дастаи шаҳри Душанбе, аз шаҳри Навоии тобеи марказ Ҷамшед Ҳомидов ҳамакунун бо ҳам андари майдон мешаванд ва даст ба гиребон мешаванд. Ин ҳам марҳилаи чаҳор як ниҳоӣ аст. Аз оғоз ҳарду ҳам хеле хуб шурӯъ карданд, ҳарду ҳам бо як тезу тун, бо як маҳорати олӣ рақобатро шурӯъ карданд. Инҷо як ҳаракати Ҳомидов буд, вале баъд аз амри довар буд. Аллакай довар истед гуфта буд, баъд ин партофт иҷро шуд. Рақами ду баъди ин вохӯрӣ тайёрӣ бинанд варзишгарони вазни ҷамъи 95 килограмм, намояндаи Федератсияи миллии гӯштингирӣ Раҳимов Темур бо намояндаи шаҳри ҳаракат Мансур Раҳмон. Инҷо хуб аз миёни Зарифов хеле хуб доштааст, танҳо иҷрои усул лозим аст. Ҳамин ҳолат доштан албатта хеле мувофиқ аст, танҳо пайдо кардани усуле, ки тавонад ба муваффақият орад, ҳамин лаҳза лозим аст. Ҳарду танҳо якдигарро доштанд, вале иҷрои усул намекунанд. Ин албатта хеле зиёд аз ҳад зиёд шуд ва довар истед мегӯяд. Ба хотири баромадан аз рӯи гилем огоҳии аввал ба Ҳомидов Ҷамшед дода мешавад. Ин огоҳӣ, ин муҷозот албатта дар раванди озмоиҳо таъсиргузор мешавад, чун мо имрӯз бисёр мушоҳида кардаем, ки ҳамин огоҳиҳо, танбеҳ тақдири рақобатҳоро ҳал кард. Ҳарду қариб баробар гӯштин мегиранд, набарди ҳарду як зал ҷараён мегирад ва бори дигар аз маркази майдон довар амр мекунад, ки бояд рақобат шурӯъ шавад. Кӯшиш мекунанд, ки пайдо кунанд ҳолатҳои мусоидро, ҳолатҳои хуберо, ки як партофти имтиёзовар инҷо амалӣ шавад. Хуб, як ҳаракати Зарифов буд, вале Ҷамшед нагузошт, ки ӯ иҷрои усул кунад. Баргузории ҳамин гуна чорабиниҳои муҳим, махсусан дар риштаи гӯштини миллӣ ва ба ғолибон тӯҳфа кардани ҳамин автомашина ва мукофотҳои хеле гаронарзиш, боз азму талоши паҳлавононро зиёдтар мекунад. Аслан ин қадрдониҳо як нав дастгирӣ барои рушду ривоҷи паҳлавонон ба ҳисоб меравад. Ва ин ҷо як ҳаракати дигар аз ҷаноби Ҷамшед Ҳомидов буд, вале Ҳомидов бо яктаки сафед намояндаи шаҳри Душанбе Фазилат Гулбоева, бо яктаки сабз дақиқаҳои асосӣ ҳам ба оҳистагӣ сипарӣ мешавад, вале натиҷаи даркорӣ ҳамоно нест. Камтар аз 40 сонияи дигар боқӣ мондааст барои анҷоми ин рақобат, вале ба ҷуз ҳамон як огоҳие, ки Ҷамшед Ҳомидов дошт, дигар имтиёзе нест. Албатта, ин марҳилаҳо хеле ҳам марҳилаҳои ҳассос мешаванд, марҳилаҳое ки нафарони муваффақро ба оҳистагӣ ба даврҳои ниҳоӣ мебарад. Дар ин ҷо ҳам паҳлавонон хеле талоши зиёд мекунанд, хеле ҳаракат мекунанд, ки имтиёзи лозимаро ба даст биёранд, ғалабаро муҳимтараш ба даст биёранд. Хуб, вақти асосӣ ба охир расид ва 3 дақиқаи дигар ҳар ду паҳлавон дар ихтиёр доранд. 3 дақиқаи иловагӣ ва ҳамакунун мову шумо таваҷҷӯҳ мекунем, ки дар ин дақиқаҳои иловагӣ, ба қавли дақиқаҳои тиллоӣ, кадоме аз ин паҳлавонон иҷрои усул мекунанду муваффақ мешаванд. Ҷамшед Ҳомидов аллакай як огоҳӣ дорад. Дар сурати як огоҳии дигар гирифтан ба танбеҳ мубаддал мешавад ва аз идомаи рақобатҳо маҳрум мегардад ва Зарипов бошад ба даври ниманиҳоӣ роҳ меёбад. Ҳарду ҳам хаста шуданд, албатта, чун аз қиёфаи онҳо маълум аст. Ин ҳаракати Ҳомидов барояш имтиёз наовард. Ба хотири камфаъолӣ, ба хотири гӯштӣ нагирифтан огоҳӣ ба Зарипов дода мешавад. Азиз Зарипов ва ӯ ҳам як огоҳӣ дорад. Аз ҷиҳати муҷозот ҳарду баробар шуданд. Яъне дар сурати камфаъолӣ ҳар ду аз ин паҳлавонон инҷо агар огоҳӣ аввалин шуда ба яке аз онҳо дода шавад, пас рақобат ҳам бо нуқтаи ниҳоӣ мерасад. Бар муқобили Комроншоҳи Устопириён ё Ҷаҳонгир Маҷидов нерӯсанҷӣ кардани ҳар ду ин паҳлавон албатта аз агар гӯем зури онҳо ба қавли зури ҳар ду ин паҳлавон ба на Комроншоҳ на Ҷаҳонгир намерасад. Ва Мақсадулло Зоитов ҳам намояндаи вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон дар даври ниманиҳоӣ аст ва ин паҳлӯе ки Ҷамшед Ҳомидов дар дақиқаҳои иловагӣ ба даст овард барояш боис шуд ки ӯ ба даври ниманиҳоӣ равад, ҷое ки он ҷо Ҷаҳонгир Маҷидов аст. Ин ҳамон лаҳзае ки Ҷамшед тавонист имтиёзи паҳлӯро соҳиб шавад. Вазни то 95 килограмм. Бо яктаки сафед намояндаи Федератсияи миллии гӯштингирӣ Устопириён. Дӯстони азиз, даври ниманиҳоии вазни 95 килограмм шурӯъ мешавад бо либосҳои сафед Комроншоҳи Устопириён бо либосҳои сафед чун гуфтем ва бо либосҳои сабз Мақсадулло Зоидов аз дастаи вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон аст ва Комроншоҳи Устопириён бошад аз дастаи вилояти Суғд рӯи гилем меоянд ва барои рақобат, барои баромадан ба даври ниҳоӣ мубориза мебаранд. Зоидов нисбат ба Комроншоҳи Устопириён албатта таҷрибааш камтар аст ва инҷо баъди амри довар буд. Албатта ин партофт ба назар гирифтан намешавад, чун бо ҳамон равиши қоидаҳои гӯштини ҷудо амал кард инҷо Комроншоҳи Устопириён ва натавонист ки ин амалкардаш имтиёзовар бошад, чаро ки ғайриқоида буд. Хуб, ин паҳлавони ҷавон аз дастаи вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон албатта то ба марҳилаи ниманиҳоӣ баромаданаш ҳам хеле як кори бузург аст, зеро ин паҳлавони ҷавон кунун имкон дорад ки бо паҳлавонони муваффақ нерӯсанҷӣ кунад, махсусан бо Комроншоҳи Устопириён ки яке аз муддаии вазни 95 килограмм ба ҳисоб меравад. Хуб, муваффақ нашуд инҷо. Ҳаракати ҳарду ҳам ба назар мерасад, вале бо эҳтиёт гӯштин мегиранд ҳарду ин паҳлавон ва аз нишастҷойҳои Наврӯзгоҳ садои мухлисон Комрон гуфта садо мекунанд. Садои мухлисон ба гӯши мо мерасад ва инҷо ҳаракати Комроншоҳ барои пайдо кардани як мавқеияти дуруст бештар аст, вале мушоҳида мекунем ки Зоидов ҳам хеле хуб истодагарӣ мекунад, ба Комроншоҳ иҷоза намедиҳад ки ӯ иҷрои усул кунад. Бубинед чӣ гуна бар муқобили ин паҳлавони соҳибтаҷрибаи мо ҳунари худро ба намоиш мегузорад. Паҳлавони хилати сабз дошта. Дақиқаҳои асосӣ ҳам бо оҳистагӣ сипарӣ шуда истодаанд. Аллакай 3 дақиқа қариб сипарӣ шуд, вале ҳамоно мо надидем, ки ягоне аз ин паҳлавонон имтиёз ба даст биёранд. Хуб, инҷо як ҳалуки даруни пойро Комроншоҳ мехост истифода барад, аммо муваффақ нашуд. Хуб, ин иҷозат додан ба Комроншоҳ то пойро дохили пой ҳариф дарорад, ин хеле хатарнок аст, вале ба назар менамояд, ки ин паҳлавони ҷавон ба худ эътимод дорад ва ин ҳам чеҳраи мухлисон аст. Хуб, огоҳии аввал ба Зоидов Мақсадулло дода мешавад ба хотири камфаъолӣ. Шояд тақдири ин рақобатро ҳамин огоҳӣ ҳал кунад. Ин албатта ин пешгӯӣ аст, вале ҳоло вақт аст. Метавон инҷо мо партофти зеборо бубинем, партофти диданиро бубинем. Ин паҳлавони ҷавон ҳам албатта бубинед роҳҳои мағлуб кардани ҳарифро пайдо мекунад, вале ба ҷуз ҳамон як огоҳие ки дорад, дигар имтиёзе нест. Бародари Комроншоҳи Устопириён Фаридун Устопириён хуб дар лаби гилем нишастааст, рақобати Комроншоҳро назорат мекунад ва ба ӯ тавсия медиҳад. Маълум аст, ки бар муқобили Комроншоҳ ҳунарнамоӣ кардан барои ин навҷавон душвортар аст, вале бубинед, ӯ хеле кӯшиш мекунад, ки як иҷрои усул кунад, вале аз сабаби оне ки Комроншоҳ дар майдонҳои бузург зиёд ҳунарнамоӣ кардааст, ин паҳлавон наметавонад, ки бар муқобили ӯ пирӯз гардад. 8 сонияи дигар боқӣ мондааст аз қисмати аввали қуввозмоӣ. Тамом. Қисмати аввали дақиқаҳои асосӣ сипарӣ шуд ва 3 дақиқаи дигар ҳар ду ин паҳлавон дар ихтиёр доранд то тақдири ин рақобатро ҳал кунанд. Дар сурати дигар имтиёзе агар паҳлавонон ба даст наоранд ва натиҷа ҳамин гунае ки ҳаст ҳамин гуна боқӣ монад, пас ғалаба бар ҷониби Комроншоҳи Устопириён хоҳад буд, чаро ки аллакай Зоидов як огоҳӣ дорад, вале аз Комроншоҳи соҳибтаҷриба шояд ягон партофт аз ҷониби ӯ шояд ягон партофте ба миён гузошта шавад, ба намоиш гузошта шавад. Хуб, инҷо на инҷо ҳаракати Комроншоҳ баъдан баҳогузорӣ мешавад. Сараввал довар мутмаин набуд, баъдан боз баъдан баҳогузорӣ кард, ки инҷо бо як бадан дар дақиқаҳои иловагӣ Комроншоҳи Устопириён тавонист, ки ба даври ниҳоӣ равад. Бо эҳтимоли зиёд мо Комроншоҳ ва Ҷаҳонгир Маҷидовро дар даври ниҳоӣ бинем. Намояндаи Федератсияи миллии гӯштингирӣ Темур Раҳимов ва намояндаи шаҳри Душанбе Элмуродов Иброҳим. Довари болои гилем, довари дараҷаи байналмилалӣ Дилшодзода Алибек. Ҷаҳонгир Маҷидов, дӯстони азиз, бо либосҳои сафед дар даври ниманиҳоӣ аз дастаи шаҳри Душанбе ва бо либосҳои сабз Ҷамшед Ҳамидов, намояндаи шаҳру ноҳияи тобеи марказ, барои роҳ ёфтан ба даври ниҳоӣ, ки он ҷо Комроншоҳи Устопириён аст, рақобат мекунанд. Чун мо як пешгӯӣ ҳам мекардем, ки шояд бо эҳтимоли зиёд мо Ҷаҳонгир Маҷидов ва Комроншоҳи Устопириёнро дар финал бубинем, дар даври ниҳоӣ бубинем. Шояд ҳамин тавр ҳам шавад. Ва ин ҷо як ҳаракати паҳлавонон буд, ки яккам Ҷаҳонгир Маҷидов аз пои худ лат бардошт, вале ман гумон мекунам, ки он чандон ҷиддӣ нест. Хуб, вале ҳаракати Ҷамшед Ҳомидов ҳам бар муқобили Ҷаҳонгир хеле хуб аст ва чун рақобати пешин мураббии Ҷаҳонгир Маҷидов дар лаби гилем аст ва ба ӯ тавсия медиҳад, ки бояд чӣ гуна рафти рақобатро бар дӯш бигиранд. Хуб, аз ҷониби ҳар ду паҳлавон ҳаракатҳо дида мешаванд. Баъди ин вохӯрии дар гилеми рақами як тайёрӣ меранд варзишгарони вазни ба изофаи Ҷаҳонгир Маҷидов бештар кӯшиш мекунад, ки аз ҳалуки даруни пой ва бо сари севҷӣ рақибонро партоф кунад. Ин зиёдтар дар рақобатҳои Ҷаҳонгир Маҷидов ҳамин чиз мушоҳида мешавад ва имрӯз ҳам мо мебинем, ки бо ҳамон партофташ дар рақобати аввал ё дуюмаш буд, рақиби худро шикаст дода буд. Хуб, бале, ин ҷо довар амр накарда буд, ки истед, бояд рақобат идома диҳад. Хуб, ана ҳамин гуна доштан барои Ҷаҳонгир хеле мувофиқ аст, танҳо иҷрои усул лозим аст, вале довар рақобатро манъ мекунад, амр мекунад, ки паҳлавонон бояд аз маркази гилем рақобатро шурӯъ кунанд. Бале, ҳамин тавр ҳам аст, гиред мегӯяд. Инҷо як ҳаракати Ҷаҳонгир Маҷидов. Шояд аз ҷиҳати физикӣ ҳам Ҷаҳонгир нисбат ба ҳариф бартарӣ дошта бошад, чаро ки як кам хастагии ҳариф дида мешавад, вале Ҷаҳонгир бошад ҳамоно ҳаракатҳои худро идома медиҳад, намегузорад, ки ҳариф иҷрои усул кунад. Як лаҳза Ҷамшед Ҳомидов либосҳои худро ба тартиб медарорад ва баъдан рақобатро шурӯъ мекунанд. Ҷаҳонгир Маҷидов дар даври аввал озод буд, дар даври дуюм Хуршед Шариповро шикаст дод ва баъдан Фирдавс Насимовро шикаст дод ва инҷо як партофти хеле хуби Ҷаҳонгир ба паҳлӯ оварда расонид, ки ин имтиёзи паҳлӯ албатта ки барои Ҷаҳонгир хеле хуб аст, чаро ки ӯро пешсаф мекунад. Роҳи тай намудаи Ҷаҳонгир Маҷидов ҳам албатта роҳи душвор буд, чаро ки он паҳлавонони хеле пурқувватро шикаст дод, махсусан Фирдавс Насимовро. Ва имрӯз баъд аз агар ҳамин рақобаташ ғалаба ба даст биёрад, метавонад ки бо Комроншоҳи Устопириён дар финал рӯбарӯ шавад. Сонияҳои ба шумор боқӣ мондан барои анҷоми ин рақобат. Ҳамоно бо як паҳлӯ Ҷаҳонгир Маҷидов пешсаф аст ва ҳариф бошад танбеҳ дорад. Бо як таки сафед намояндаи дастаи Хатлон ду ана инро мегӯянд ҳалол. Воқеан ҳам тавонист билохира Ҷаҳонгир Маҷидов ки ҳамон усули мехостаи худро иҷро кунад, билохира ҳарифро ба тахтапӯш афтонад ва Ҷаҳонгир Маҷидов, Комроншоҳи Устопириён, ду паҳлавони шинохтаи тоҷик дар вазни 95 килограмм дар даври ниҳоӣ нерӯ месанҷанд. Фарзиншоҳ Ҳусейнов, вилояти Суғд, бо намояндаи шаҳри Душанбе Дадахон Қурбоналиев. Дӯстони азиз, ҳаводорони гӯштини миллии тоҷикӣ, як бори дигар ҳамаи шуморо даъват мекунем ба тамошои яке аз ҷаззобтарин рақобати мусобиқаи имрӯза дар вазни 95 килограмм. Ду паҳлавони муваффақи кишвар, Комроншоҳи Устопириён ва Ҷаҳонгир Маҷидов, барои унвони қаҳрамонии вазни 95 килограмм дар мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба гӯштингирӣ барои дарёфти ҷоми раиси шаҳри Душанбе бахшида ба таҷлили 25-солагии рӯзи ваҳдати миллӣ рӯи гилем омаданд. Аз тарафи дасти рости довар бо либосҳои сафед Комроншоҳи Устопириён, вилояти Суғд, ва аз тарафи дасти чапи довар бо либосҳои сабз намояндаи дастаи шаҳри Душанбе Ҷаҳонгир Маҷидов. Хуб, бо амри гирет довар шурӯъ мекунанд рақобатро ҳарду ин паҳлавон ва мо бархурди ин ду варзишгарро дар марҳилаҳои ниҳоӣ мушоҳида карда будем, ки Ҷаҳонгир Маҷидов пирӯзӣ ба даст оварда буд. Ҳамакунун ин рақобат барои ҳарду ҳам хеле муҳим аст ва ҳарду ҳам бо азми пирӯзӣ, бо талоши хеле зиёд рӯи гилем омаданд. Инҷо як ҳаракати Комроншоҳи Устопириён буд, вале бенатиҷа. Ҳарду ҳам дар риштаи гӯштини ҷудо муваффақанд ва чун болотар ҳам ишора карда будем, Ҷаҳонгир Маҷидов чанде пеш, солҳои пеш дар радабандии ҷавонони ҷудо зинаҳои болоиро ишғол мекард ва ҳамакунун имрӯз боз ҳамон ҳунару маҳорати худро дар риштаи гӯштини ҷудо идома медиҳад ва имрӯз бар муқобили яке аз чеҳраҳои хеле шинохтаи ҳам гӯштини миллӣ, ҳам ҷудои кишвар Комроншоҳи Устопириён рӯи майдон омадааст. Шояд барои Комроншоҳ ин набард як набарди ба қавли қассоситонӣ ҳам бошад, чаро ки як маротиба дар финал аз Ҷаҳонгир Маҷидов шикаст хӯрда буд ва имрӯз барои дигар кардани натиҷаҳо шояд талоши зиёдтар кунад Комроншоҳ, зеро аз варзишгарони минтақаи Суғд аз марҳилаи ниҳоӣ дигар паҳлавонон мағлуб шуданд. Танҳо Комроншоҳ аст ки метавонад бо нишони тиллои ин мусобиқа ба вилояти Суғд равад. Аммо бар муқобили Комроншоҳ нафаре истодааст, паҳлавоне истодааст ки воқеан ҳам ҳунари воло дорад, воқеан ҳам як ҳисси хеле паҳлавонӣ дорад ва дар гӯштини миллӣ хеле таҷриба дидааст. Тамоми меҳмонон, тамоми мухлисон ва нафароне ки дар ин ҷо ширкат доранд, ҳама бо диққат назорат мекунанд, тамошо мекунанд қувваозмоии ҳарду ин паҳлавонро то натиҷа чӣ мешавад. Ҳунарнамоӣ кардани Ҷаҳонгир Маҷидов ва Комроншоҳи Устопириён инҷо як ҳаракати Комроншоҳ буд, вале баъд аз амри довар огоҳии аввал ба Ҷаҳонгир Маҷидов дода мешавад. Ин огоҳӣ албатта ки бар зарари Ҷаҳонгир хоҳад буд, зеро агар Комроншоҳ худро фаъолтар нишон диҳад, огоҳии дуюм агар бар Ҷаҳонгир диҳанд, пас ба танбеҳ мубаддал мешавад ва кор барояш душвортар мешавад. Бародари Комроншоҳ Фаридун Устопириён дар он ҷо дар лаби гилем нишастааст ва тавсия медиҳад барои Комроншоҳ ва мураббии Ҷаҳонгир Маҷидов ҳам дар он ҷо нишастааст, дар экранҳои мо шумо аст ва Ҷаҳонгир тавсия медиҳад ки чӣ гуна бояд рафти қувваозмоиро дар ихтиёр бигирад. То нимашаб идома кардани ин мусобиқа ва тарк накардани мухлисон ин майдонро, албатта ин гувоҳӣ аз ҳунару ҳамон маҳорати хеле волои паҳлавонон аст ва эҳтиром гузоштан ба ин мероси аҷдодӣ аст ки онҳо ҳам ба паҳлавонон, ҳам ба ин анъаноти миллӣ арҷ мегузоранд ва тарки ин ҷо накарда рақобатҳоро тамошо мекунанд. Хуб, довар ишора мекунад ки гиред, камтар аз як дақиқаи дигар дар ихтиёр доранд паҳлавонҳо, ҳарду ин паҳлавон, ва бо ҳамон як огоҳие ки Ҷаҳонгир Маҷидов дорад аз Комроншоҳ қафо мемонад. Ва дӯстони азиз, ҳамон як огоҳӣ барои Ҷаҳонгир хеле хатар дорад ва шояд агар вақти иловагӣ ҳам бо чунин натиҷа ба анҷом расад, ин бар суди Комроншоҳ хоҳад буд. Барои ҳамин Ҷаҳонгирро зарур аст ки ҳамон муҷозоте ки барояш дорад кӯшиш кунад ки Комроншоҳро маҷбур кунад то ба иштибоҳ роҳ бидиҳад. Инҷо довари марказ ишора мекунад ки бояд Комроншоҳи Устопириён либосҳои варзишии худро ба тартиб дарорад, баъдан рақобатро дубора шурӯъ кунанд. Ҳамин тавр, дӯстони азиз, вақти асосии қувваозмоӣ сипарӣ шуд ва 3 дақиқаи дигар ба қувваозмоии ҳар ду ин паҳлавон заб намуданд ва агар рафту дар ҷараёни ҳамин дақиқаҳои иловагӣ Ҷаҳонгир Маҷидов агар огоҳии дуюмро гирад, пас кор барояш дигар тамом, ва агар на, барои муваффақ шудан бояд зиёдтар талош кунад то иҷрои усул намояд. Агар як бадан ё як паҳлӯ кадоме аз ин паҳлавонон соҳиб шаванд, пас рақобат дар ин ҷо боз дошта мешавад, даст яке боло бардошта мешавад. Инҷо як ҳаракати Комроншоҳ буд, вале ҳаракати ӯ натиҷаовар нашуд ва шурӯъ мекунанд ҳамин набардро. Агар бидуни ба даст овардани имтиёз дақиқаҳои асосӣ ҳам, дақиқаҳои иловагӣ ҳам сипарӣ шавад, пас инҷо Комроншоҳи Устопириён пирӯз хоҳад буд. Шояд инҷо довар қазоват кунад ба хотири камфаъолӣ, вале на. Агар ҳамин гуна фаъолии худро Ҷаҳонгир нишон диҳад, шояд барои Комроншоҳ танбеҳ низ, огоҳӣ низ дода шавад. Вале довар аз қарорҳои мебаровардаи худ мутмаин аст, хеле хуб медонад ки дар кадом ҳолат огоҳӣ диҳад ба паҳлавон. Ана ҳамин усули хеле дӯстдоштаи Ҷаҳонгир аст, вале Комроншоҳ низ медонад ки чӣ гуна дифоъ кунад, медонад ки чӣ гуна муқобили ин амалкарди Ҷаҳонгир ҳаракат кунад. Вале шояд ба хотири баромадан аз ҳамон гилем ба Комроншоҳ огоҳӣ диҳанд, вале инро довар хубтар медонанд. Бале, ҳамин тавр ҳам шуд. Акнун дигар Ҷаҳонгир дилаш пур шуд ки аз ҷиҳати огоҳиҳо баробар шуданд, вале огоҳии охир шояд нақши муҳим бозад. Инҷо як лаҳза таваҷҷӯҳ ба хотири оне ки дар ҳақиқат дар ҳамон лаҳза Комроншоҳ аз рӯи гилем баромад ё на. Ва доварон фикри якдигарро мешунаванд ва баъдан қарор мебаронанд ки Комроншоҳ оё худ аз рӯи гилем баромад ё зери фишори Ҷаҳонгир. Бале, ҳамин тавр ҳам шуд. Огоҳӣ беҳкор карда шуд, яъне Комроншоҳ қасдан аз рӯи гилем набаромада буд, вале ин чиз боз Ҷаҳонгирро фаъолтар мекунад ва ӯ кӯшиш мекунад ки имтиёз ситонад. Вале ин партофт, чун ҳар ду ҳам хушҳолӣ мекунанд, вале доварон боз ба наворҳои такрорӣ ниёз доранд ва мехоҳанд ки мутмаин шаванд ки ҳамин партофт аз ҷониби кӣ буд, Комроншоҳ ё Ҷаҳонгир. Хуб, ана ҳамин лаҳза қаблан Ҷаҳонгир шурӯъ кард, баъдан партоф кард, вале инҷо ҳаракати Ҷаҳонгир буд. Инҷо ҳаракати Ҷаҳонгир буд воқеан ҳам то ба охир, ва ӯ шояд инҷо баъдан баҳогузорӣ шавад, аммо инҷо доварон боз хубтар медонанд. Вале аз нигоҳи аввал инҷо то ба охир Ҷаҳонгир Маҷидов мубориза буд. Бале, Бадан аст, дӯстони азиз, ва Ҷаҳонгир Маҷидов маротибаи дуюм дар даври ниҳоӣ. На, боз инҷо бадан боз пас гирифта мешавад, амр мешавад, ки рақобат идома дода шавад. Аввалан бадан баҳогузорӣ карданд ва боз баданро бекор карданд. Хуб, инҷо фаъолии Ҷаҳонгир хубтар мешавад ва ӯ талош мекунад, ки ҳарифро рақобат идома мекунад. Ана акнун шанси дубора барои Комроншоҳи Устопириён пайдо шуд ва ҳар ду огоҳӣ доранд, аммо огоҳии охирро Комроншоҳи Устопириён гирифтааст. Сонияҳои ба шумор боқӣ монданд. Албатта, эҳтиром мегузорам ба якдигар ва агар ҳамин сонияҳои боқимонда бо ҳамин натиҷа пушти сар шавад, инҷо Ҷаҳонгир Маҷидов пирӯз хоҳад шуд. Вале Комроншоҳ ҳам бубинед, чӣ гуна талош мекунад, мехоҳад, ки як амалкарди ҷолиберо ба анҷом расонад ё пешсафии худро нишон диҳад. 8 сонияи дигар тақдири ин рақобатро ҳал мекунад, вале ин 8 сония агар ба итмом расад, бар суди Ҷаҳонгир Маҷидов аст. Вале на, дӯстони азиз, билохира Ҷаҳонгир Маҷидов тавонист маротибаи дуюм бар муқобили Комроншоҳи Устопириён дар финал пирӯзӣ ба даст. Чун гуфтем, огоҳии охиронро Комроншоҳи Устопириён соҳиб шуд, аз ҳамин лиҳоз ғалаба бар Ҷаҳонгир Маҷидов дода шуд ва ӯ дар вазни 95 килограмм ғолиб дониста шуд ва унвони қаҳрамониро дар ин мусобиқа соҳиб шуда, ҳамчунин соҳиби автомашинаи сабукрав гардид. Ба зинаи сеюми ифтихории ин вазн Мақсадулло Соидов ва Ҷамшед Ҳамидов насиб гардид. Комроншоҳи Устопириён, варзишгари шӯҳратёри меҳан, мақоми дуввумро моли худ кард ва Ҷаҳонгир Маҷидов барандаи медали тилло ва мукофоти олии ин вазн эътироф гардид. Комроншоҳи Устопириён, чемпиони дукарадаи Осиё, барандаи се тамғаинаи мусобиқоти Гран-при, яке аз чеҳраҳои саршиноси ҷудо ва гӯштини миллии кишвар ба тӯҳфаҳои арзанда ва идонаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе қадрдонӣ мегардад. Ҷаҳонгир Маҷидов ҳоло дар фазои мутантании дона ба ғолиби вазни то 95 кило калиди автомашинаи сабукрави тамғаи хориҷӣ Шевролет тақдим карда мешавад.